бо мақсади тақвият додани дониш ва табодули таҷриба намудан бо ҷалби мураббии таҷрибадор аз кишвари Қазоқистон машқҳои омӯзишӣ оғоз гардид. иқдоми мазкур ба хотири аз худ намудани роҳҳои муосири тамрин ва истифодаи дурусти усулҳои гӯштини ҷудо равона шудааст. Мазандарон Сурхов мутахассиси гӯштини ҷудо зодаи Тоҷикистони азиз буда беш аз 25 соли охир аст ки дар кишвари Қазоқистон умр ба сар мебарад. Мазандарон дорои як қатор клубҳои ҷудо буда дар ин кишвар мактаби махсуси худро таъсис додааст ки ба шогирдонаш нозукиҳои ин намуди варзиши зебои олимпиро меомӯзонад. Дар баробари омаданаш ба Тоҷикистон ин тоҷики муқими Қазоқистон ба толори варзишии гӯштини Обидов даъват шудааст ва барои паҳлавонон тамринҳои махсус аз намуди ҷудоро роҳандозӣ мекунад. Мураббии саршиноси кишвар Садриддин Обидов мегӯяд, ҳарчанд беш аз 35 сол аст ки ба тамрини ҷудо машғулам, аммо аз дигарон барои такмили дониши худ боз меомӯзам. аз он рӯзе ки одам ба дунё меяд бояд то он рӯзе ки нафаси охирон мекашад бояд ки биомӯзад. барои ҳамин хотир мо агарчи 35 сол стажи корӣ ҳам дошта бошем, яъне ки имрӯз мо бояд ки ҳар як мураббӣ ҳар як ҷумҳурӣ вақте ки мо ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя сафар мекунем ба яъне мураббиҳои дигар мамлакатҳо ҳам суҳбат мешавем, ҳаракат мекунем ки аз онҳо якчи мо биомӯзем аз худ кунем. мо бо он кас ҳам суҳбат шудем, яъне ки таклиф кардем ки таги як ҳафта яъне ки омада ба ҳамин шогирдои мо тарзу усулҳое ки пешрафтае ки имрӯз дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳастанд, дар сатҳи гӯштиниҳои байналмилалӣ ҳастанд, ба шогирдони мо биомӯзанд. албатта худ ки тоҷик аст, зодаи ҳамин диёр аст, таклифи моро не нагуфта имрӯз ба шогирдони мо яъне ки дарс гузаронда истодааст. тамринҳо бо тавсияҳои Мазандарон Сурхов дар ин толори варзишӣ 7 рӯз идома мекунад. Ба назари ин мутахассиси тоҷик, ки дар фаъолияти худ аз мактабҳои бузурги ҷудо дидан кардаву бо мураббиёни сатҳи ҷаҳонии ин намуди варзиш кор кардааст, гӯштингирони тоҷик низ нисбати тамоми усулҳои ҷудо маълумот доранд, аммо гап сари он аст ки усулҳо то чӣ андоза дуруст ва бехато иҷро карда мешаванд. варзишгари маъруфи кишвар Беҳрӯзи Хоҷазода бошад, бар он назар аст ки ташкили чунин ҷамъоматҳо барои боз ҳам беҳтар кардани сифати тамрин мусоидат мекунад. дар толори мо ки бо даъвати устод аз давлати Қазоқистон, аз яке аз клубҳои Қазоқистон ба толори мо омадан ба бачаҳо бо ибораи русӣ мастер-класс гузаронда истодааст. ин устод усулҳое ки дар ҷудо гузаронда мешавад бисёр бо тарзи дурусти онро ба бачаҳо нишон додааст ва мо аз ин усулҳое ки устод нишон додааст ба худ як таҷриба гирифта истодаем ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ин усулҳоро истифода хоҳем бурд. вардишгарони толори гӯштини Обидов аз Мазандарон Сурхов барои тавсияҳои муҳим ва дариқ надоштани вақти қимати худ изҳори миннатдорӣ намудаанд. тавре гуфта мешавад, ҳар як мураббӣ услуби махсуси тамринҳои худро дорад ки зери назорату машғулиятҳои чунин нафарони кордон тамрин кардан барои боз ҳам беҳтар аз худ кардани нозукиҳои усулҳои ҷудо муҳиму зарурӣ аст. ба ҳамин хотир иштирокчиёни машғулиятҳои варзишӣ ҳар як гуфтаву пешниҳоди мутахассиси кордонро бо диққат гӯш карда дар амал кӯшиш мекунанд ки онро дурусту бехато иҷро намоянд.